давоми соли 2019 дар қаламрави вилояти Сугд 5536 ҷиноят аз ҷониби 5526 нафар шаҳрвандон ба қайд гирифта шудааст. ин нукта зимни нишасти матбуотии Сардори РВКД Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Сугд генерал майёри милитсия Абдулло Навҷувонов шунида шуд. дар идома зикр гардид ки аз 5536 ҷинояти содиршуда 5241 адад ё худ 92% аз ҷумла 31 ҷинояти одамкушӣ ва суиқасд ба он 27 ададаш ошкор карда шудааст. содиршавии ҷиноятҳо дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, кӯчаву хиёбонҳо ва дар ҳолати мастӣ шумораи ҷиноятҳои вазнин аз ҷумла қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ, ғоратгарӣ, қаллобӣ, ҷиноятҳои марбут ба муомилоти ғайриқонунӣ бо воситаҳои нашъадор ва нигаҳдошти ғайриқонунии силоҳ нисбати соли 2018 кам гардидааст. аз 686 ҷиноятҳои вазнин соҳиби 633 ададаш ошкор карда шудааст ки ошкоршавии 91% автоматчиро фоидо ташкил мекард. Борои фаврӣ 1845 ҷиноят ошкор карда шуд ки ин нишондиҳандаҳо нисбати соли қаблӣ 101 адад зиёдтар аст. аз 31 ҷинояти одамкушӣ ва суиқасд ба он 27 адад ошкор карда шудааст. натиҷаи фаъолияти босамари профилактикӣ буд ки содиршавии ҷиноятҳо дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, кӯчаи хиёбонҳо ва дар ҳолати мастӣ шумораи ҷиноятҳои вазнин аз ҷумла одамкушӣ, таҷовуз ва номус, қасдан расондани зарари вазнин ба саломатӣ, ғоратгарӣ, қаллобӣ, ҷиноятҳои марбут ба муомилоти ғайриқонунӣ бо ҳусҳои нашъадор ва нигоҳ доштани ғайриқонунии силоҳ нисбати соли 2018 кам гардид. дар идомаи нишасти матбуотӣ қайд карда шуд ки дар давраи хисоботӣ нисбати 494967 нафар шаҳрвандон протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба расмият дароварда шуданд. тибқи қарори қабул гардида нисбати 3299 нафар огоҳӣ, 776 нафар ҳабси маъмурӣ ва 341783 нафар ҷарима татбиқ карда шуд. ҳамагӣ 152 ҳолати бо роҳи қочоқ ба қаламрави вилоят ворид намудани молу маҳсулот бо маблағи умумӣ 5 млн 432337 сомонӣ ошкор карда шуда, 9 парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 289 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуд. барои нигоҳ доштани ғайриқонунии силоҳ 3 нафар шаҳрвандон бо моддаи 195 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. барои коҳиш додани сабти чинояткори дар байни ноболиғон ҷавонон 4644 баромади суҳбатҳо баргузор шудаанд. барои иҷро кардани ӯҳдадориҳои парасторӣ ва тарбияи ноболиғон 2598 нафар волидайн бо моддаи 90 кодекси қонунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаҳои маъмурӣ ба расмият дароварда шудааст. маъмурӣ ба расмият дароварда шудааст. масъалаи дигаре ки дар нишасти матбуотӣ ба он таваҷҷӯҳ карда шуд, вазъи худкушӣ дар давраи хисоботӣ буд. зикр гардид ки дар соли 2019 278 нафар шаҳрвандон даст ба худкушӣ ва суиқасд ба он заданд. барои расонидан ба худкушӣ нисбати 23 нафар парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз гардидааст. дар идомаи нишасти матбуотӣ фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ низ дар давраи хисоботӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. гуфта шуд аз ҷониби бозрасии давлатии автомобилӣ барои риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ нисбати 416158 нафар шаҳрвандон маводҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба расмият дароварда шудааст. дар давраи хисоботӣ содиршавии 294 садамаҳои роҳу нақлиётӣ аз ҷумла 98 садамаҳои ҳалокатовар ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он 116 нафар ҳалок ва 302 нафар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. дар қисмати дуввуми нишасти матбуотӣ намояндагони васоити ахбори омма аз Сардори РВКД Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Сугд вобаста ба фаъолияти риёсати мазкур давоми соли сипарӣ гардида саволҳо пешниҳод намуда посух гирифтанд. гузориши Сино Ғафурӣ, Нодир Насимзод барои барномаи иттилооти Паёми рӯз.